ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо ночунии хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техникаон компания, ягон маҳсулот, чизе барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, шумо метавонед ки сурат маълумота дар рақамҳои ватсапи экраномада рӯй кунед. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имза навор чӣ хона, чӣ замин, чӣ квартира қабул кардем ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори хонаҳои фурӯшӣ. хоб дӯстони азиз, хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Душанбе, территорияи Файзобод, территорияи Ёво, территорияи Хуросон, территорияи Қумсангир, ноҳияи Фархон, шаҳри Ҳисор, ноҳияи Рудакӣ, шаҳри Турсунзода, территорияи шаҳри Ҳисор, шаҳри Ваҳдат, ноҳияи Ҷалдини Балхи, Румӣ, территорияи Данғарва ва дигар тарафҳо ҳастанд, ки нархҳои арзон кардем, қабул кардем ва пешкаштон мекунем. Дӯстони азиз, курси имза бошад 122 сомону 70 дирҳам. Ва ногуфта намонад, касоне ки дар навори мо агар хонаи маъқулӣ ки наёфта бошад, тамошо кардед, агар наёфтен, дар комментар нависед ки чӣ хона, чӣ квартира аз куҷо ба шумо даркор ҳастед, нависен. Мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. хонаҳое ки ҳозир ҳастем, мо ҳар як кадомаша номерошо дар поёни видео мемонем. Марҳамат, тамошо кунед, бо занг занед. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар маҳаллаи Уртабӯз. шаҳраки Ҳисор, дӯстони азиз, аз поликлиника мегӯяд 13 километр мегӯяд поён. дӯстони азиз, 5.5 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки яъне ки 5 сотиқ замин мегӯяд. соҳибшон 14 хона кардагӣ, 14 хона ва подвали калон, дӯстони азиз, дорад. гирди хона, дӯстони азиз, ҳайд десен боз дарахтон мевадиҳанда, дӯстони азиз, обсечам ҳастай, мактаб ҳамагӣ мегӯяд, наздикай ҳамагӣ 400 метр мегӯяд, усарак мактаб дӯстони азиз. сирошона фурӯшӣ. нархи хона 420 000 сомон нархи хона аст, бо муомила савдо дорад. шахсоне ки мехаред, рафта хонаро аз пеш бинед, бо мегӯяд муомила мешавад. якумаш рақамҳои дастӣ, дуввумаш рақамҳои ватсап, дӯстони азиз, шахсоне ки мехарем, маълумоти пираша занг зада бо худтон пурсен. ва бо нуфта намонад, шахсоне ки мисол хонаи фурӯшӣ дорем, квартираи фурӯшӣ, магазини фурӯшӣ, чизе ки мошинаи хонаи мо реклама мекунем, дӯстони азиз, марҳамат, сурат маълумот шуда рақамҳои болобуда 885 12 20 ватсап, имо, телеграм дорад. чизе боша рӯй кунед, мо фурӯшта рекламада мегузорем. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Сино, дӯстони азиз, гипразен вайни гарадок, маҳаллаи обчакорон, ай заправкаи фароз мегӯяд 900 метр мегӯяд то хонара. дӯстони азиз, 2 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки 4 хона кардагӣ ҳастанд, ки бо калидору ошхонаву баняву кухни шамачи, дӯстони азиз, ҳастай. дӯстони азиз, хона мегӯяд бо ғишти пухта мегӯяд, яъне ки сохта шудааст. 4 дар хона, кухни, ҳоҷатхона, ҳамаш дурун дам ҳастай ва берун дам ҳастай. дӯстони ҳам дурун, ҳам берун, боз подвали калонам дорад. шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, гипразен вайни гарадок, маҳаллаи обчакорон, аз заправкаи фароз 900 метр то хонара. марҳамат, шахсоне ки мехаред, нархи хона 870 000 сомонӣ аст, бо муомила савдо дорад. хонаи ду ошона, дӯстони азиз, проекти мақсад нав, гирдиванаш маҳкам, хона хай мақсад люкса ремонтуш. дӯстони азиз, бештари маълумот аз рақамҳои поёнбуда ва рақамҳои ватсап метавонем ки занг зада гирем. бозам мегӯем ки одамое ки дар навори мо хонаи маъқулӣ ки наёфта бошен, дар комментар нависед ки аз куҷо ба шумо даркор ҳастем. мо дар видеои оянда гуфтагитонро пешкаш мекунем. лайк кардед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба сеюм квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Сино, гипразен, пеши мактаби 91, ноҳияи Сино. духонага квартира аст, дӯстон, ки дар дуюм ошона қарор дорад. доми 10 ошона аст, ки 40 квадрати метр. духонага дуюм ошона, доми 10 ошона, 40 квадрати метр. дӯстони азиз, хона ремонт дорад. дӯстони азиз, мақсад ки хона мегӯяд қатъи ҳамаи шароитош қатъияй, мақсад сирошона фурӯшӣ. нархаш 480 000 сомонӣ аст, бо қатъиқҷон гап мезанем. хоб дӯстони азиз, ошхона, баня, кухня машон аделни, мақсад ремонтои замонавӣ ҳастай. кадом маълумоте ки дар инҷа набошад, кадом маълумоте ки шумо хоҳем ки бо бештар фаҳмидан, ина рақамҳошон мондагӣ аст, рақамҳои дастӣ ва рақамҳои ватсапшон занг занед, маълумоти пурраша гирем. касоне ки хона, замин, квартира дорем барои фурӯхтан, дар рақамҳои болобуда рӯй кунем, мо рекламада мемонем. лайкҳоро дӯстон занед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Ҷалдини Балхи, Румӣ, яъне Калхозобод, деҳаи Ободеҳ.
дӯстони азиз 6 сотиқ замин маслиҳат дорад ки 3 хона кардагӣ ҳастае ки бо як дига мегӯяд магазин ва як кухнӣ дар даруни хона ҳастае. Ба ният дӯстони азиз кафел задагӣ ҳастае. Дӯстони азиз мақсад ки дегдонхона, анҷомхона, оғул ва каҳдон ҳоҷатхона дӯстони азиз ҳастае. Бо ҷои мақсад тапакхона ҳамихел чиёам дошта. Гирди хона мегӯяд бо заборкати маҳкам кардагӣ. дӯстони азиз хона мегӯяд падъабои тайёре. дӯстони падъабош фигураш мақсад ки бисёр корош кардагие. Падвалам дорад дӯстони азиз. Сирошона фурӯхта мешавад. Нархи хона ҳамагӣ 400,000 сомон ҳастае. Бо мақсад ки муомила ва савдои хуб дорад. Рақамҳо шумодагаст, рақамҳои дастӣ ва ватсапшо шахсоне ки мехарем маромад занг занед. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае. дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Данғара дар ҷамоати деҳоти Куруксой мегапеши мактаб. дӯстони азиз 8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона хонача кардагӣ ҳастае. хонаҳои баракае. нархаш мегӯяд 125,000 сомонӣ. боз камтар дига қум шебни сангам дорад. гирдаш кӯй ҳастае. хоб ноҳияи Данғара дар Куруксой пеши мактаб. хона беримота хеле ширкатҳои бисёр корош кардагӣ ҳастае. нархаш 125,000 сомон бо муомила дорад. рақамҳо шумодагаст, шахсоне ки мехарем маълума занг занед. одамое ки дар навори мо хонаи махфулӣ, квартираи махфулӣ ки наёфта бошед, дар комментари ҳастед ки аз гудар кура ҳастем, дар видеода пешкаштон мекунем. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино тарафи Гипразем Навбаҳор 2. дӯстони азиз якхонага квартира ҳастае ки дар сеюм ошона қарор дорад 38 квадрати метре. боб свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термоз ва ремонтҳои люкс дӯстони азиз дорад. хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. шаҳри Душанбе ноҳияи Сино тарафи Гипразем Навбаҳор 2 қарор дорад. дӯстони азиз бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. нархи квартира 430,000 сомон ҳастае. бо муомила ва савдои хубам дорад. шахсоне ки мехаред сирошна фурӯшия рақамҳо шумодаги ҳастае ки мегафон на маромад занг занед. дӯстони азиз агар дар шумо мақсад мошини фурӯшӣ, хонаи фурӯшӣ, квартираи фурӯшӣ, чизе ки фурӯшӣ бошад, мо реклама мекунем дар YouTube, Instagram, TikTok маромад дар рақамҳои болода рой кунем. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае. дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Файзобод дӯстони азиз. ноҳияи Файзобод дар наздикии деҳаи Дубеда гуфтагӣ ҳастае. соҳибшум ноҳияи Файзобод дар наздикии деҳаи Дубеда. дӯстони азиз 5 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 6 хона кардагӣ ҳастае. хона коробкаи проектҳои навкатия. сирошна мегӯяд, су накорошна мегӯяд, ба ҳам хотир мегӯяд фурӯш модем. ин хона ҳамчун хона аст, ҳам инчун плюс мегӯяд дача ҳастае. мақсад проекти дача кардагӣ ҳастае. ва касе ки чихелки маъқул бошад 150 квадрат мегӯяд дурун дӯстони азиз деҳаи Дубеда да. хона мегӯяд бо пеноблокати мегӯяд кардагӣ ҳастае ва электрики шикатур стяжкаш мегӯяд бисёр корош кардагӣ ҳастае. ҳуҷҷатош мегӯяд 100% ҳастае. нархаш 330,000 сомон ҳастае. бо муомила ва савдои хуб дорад. рақамҳош шумодагаст мегафон маромад занг занед. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ ҳастае. дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ дӯстони азиз, яъне ки Ленинский район дӯстони азиз, посёлкаи Мис. ҳамихел нависад дӯстони азиз Ленинский район, Рӯдакӣ, посёлкаи Мис. духонага квартира ҳастае ки дар якум ошона қарор дорад 42 квадрати метре. боб свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос дӯстони азиз дорад. дӯстони азиз обдони 10 тонага мегӯяд мондагӣ ҳастае. об барои намедонам барои душ бошад ҳамихел об дорад дӯстони азиз. хоб оби кӯчаам ҳаст дӯстони азиз. садиқ, мактаб, медпункт ҳамаш наздик аст. дӯстони дорои духонага ҷои зурда мегӯяд соҳибшон сирошна фурӯшия ремонтҳои замонавӣ фақат медорои зиндагӣ мекунӣ. нархи квартира 290,000 сомон ҳастае. бо савдо муомила дорад. дӯстони азиз маълумотҳои пурра ва аниқтар аз рақамҳои кӯрамда рақамҳои соҳибшон маромад назанг занед аниқша кунед. хоҳиш ки лайкҳо назанед навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ ҳастае. дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Ёвон дӯстони деҳаи Шурча 2. ноҳияи Ёвон деҳаи Шурча 2. дӯстони азиз 5 сотиқ замин маҳсулот ҳастае ки 2 хонача кардагӣ ҳастае ки мақсад 2 хонача ҳастае временка. хоб мақсад ки идванаш хӯи ҳастае. нархаш мегӯяд ҳамагӣ 75,000 сомонӣ бо муомила дорад. дӯстони азиз оби доимиш мегӯяд ҳастае. мактаб наздикиш дӯстони азиз бунгоҳ мегӯяд хай сохтесиянд. нархаш мегӯяд 75,000 сомон ҳастае. бо муомила дорад. рақамҳошон ҳастае ва рақамҳои ватсапшон дар ҳамин номеро. маромад шахсоне ки мехарем
زنگ زنید معلومات پورا شکنید. با خاطر مهنتتون دوستان عزیز یا لایکی را دریغ نداره، یا لایکی به پول از دوستان عزیز نوار ما در رفیقاتون پادیساش کنید. میگذاریم با دهم کوارتیر فروشی. کوارتیر فروشی است دوستان قرار دارد در شهر تورسون زوده ریگار در 4 میکرایون 3 دوم. دو خانگی کوارتیر است دوستان که در دوم شونه قرار دارد 60 کوادراتی متر. با سوی تامین است حجتخانه، آشخانه، بانیا، کوخنی، تمیز. پیش دوم مکتبی 75 صدیق مکتبی 98 هم دوستان هست ریموتش نو کردگی است. اما خیلی دوستان مصاحبش معلوماتش نیستن. پیشش با میگه مکتبی 75 صدیق و مکتبی 98 ریموت زمانوی. دو خانگی در دوی ماشین 60 کوادرات دوستان در 4 میکرایون شهری مقصد تورسون زوده دارد. نرخ کوارتیر دوستان است 350,000 سوم است. با معامله سودایی خوب دارد. با اوید کوارتیر شما اگر معلومات بیشتر خواهید سوال و ایلاوگی خواهید اگر فهمیدم مرا زنگ زنید. نشد شما میگه معامله سودایی خوب دارد. ریموت زمانوی دوستان عزیز دیگه معلوماتش بختون گیریم. میگذاریم با 11 خانه فروشی. خانه فروشی نازی حولیگی است دوستان قرار دارد در ناحیه خراسان در جمهوری دهاتی سعدی دوستان عزیز صدرالدین عینی. دوستان از گردش گلستان گفتگی است از شاهراهی کلان میگه 500 متر میگه دورتر. دوستان عزیز 6 سوتیق زمین محصول دارد که یک خانه‌چه کردگی است. نرخش میگه 70,000 سوم است. با معامله سودا دارد. نرخش میگه 70,000 سوم میگه با معامله سودا میکنه. کسانی که در کاس سیاست‌های خراسان دوستان عزیز جماعت دهاتی سعدی دوستان از صدرالدین عینی گردش گلستان نمایان زنگ زنید با معامله سودا دوست سروش فروشی. میگذاریم با 12 کوارتیر فروشی. کوارتیر فروشی است دوستان قرار دارد در شهر حصار در کوچه ای یوسفی. دوستان عزیز دو خانگی کوارتیر است که در 8 ماشینه قرار دارد 54 کوادراتی متر. با سوی تامین از حجتخانه، آشخانه، بانیا، کوخنی، تلویزیون و ریموت‌های زمانوی دوستان عزیز هست. خب دوستان عزیز با همه واسطه هاش میگه یعنی که با همه استفاده فروخته میشه. اتاپلینی، توپلیپول، لیفت دوستان عزیز میگه کار میکنه. آبسش میگه دارد دوستان عزیز. خیلی با معلومات پورا میگیره. نرخ کوارتیر همگی 410,000 سوم است. با سودا معامله خوب دارد. خب رقم شمردگی است رقم‌های دستی و رقم‌های پراموی نمارا زنگ زنید معلومات گیرید. تو قسمی خودلانه علیش پالیش نمیشه. میگذاریم با 13 خانه فروشی. خانه فروشی نازی حولیگی است دوستان قرار دارد در ناحیه خونسنگیر در 4 دلین دوستان عزیز. 4 دلین نمیشه خیلی 12 سوتیق زمین محصول دارد که دو خانه‌چه کردگی است. کوخنی بانیاش هست دوستان عزیز علیش نمیشود. در 13 شده بلوش شده فقط شکاتور ماتش بسیار کورش کنه. گید بناش گویا دوستان عزیز خانه ورنینکا نوعی خونسنگی در 4 دلین. دوستان عزیز نقش میگه 80,000 سوم میگیم و سودا معامله میکنیم. دوستان عزیز رقم‌های دستی مرامت زنگ زنید. و نگفتن اونا شخصانی که خانه‌های فروش دارین، کوارتیر فروشی، ماشین فروشی یگم محصول برای رکام کردن مرامت صورت معلومات در رقم‌های بالا رای کنیم. ما در یوتیوب، اینستاگرام، تیک توک، تلگرام، فیسبوک رکام میکنیم. خوش که لایک و از نوار تو تماشا کنید. میگذاریم با 14 حولی فروشی. حولی فروشی است دوستان قرار دارد در ناحیه فرخور در زاپرافکای تور گفتگی است. سویش زاپرافکای تور دوستان عزیز طرفی کمونیسم. دوستان عزیز 7 سوتیق زمین محصول دارد که 3-4 در خونه‌اش فونده میریخته که گیدبانش محکم است. خسروش میگه فروشی نرخش میگه 65,000 سوم است. باز معامله دارد دوستان عزیز. او دارم میگه سوی دارد دوستان عزیز فقط که مقصد میبردونه خونه گیدبانش محکم 4 در خونه فوندامنت و 7 سوتیق دیگه زمین نرخش 65,000 سوم است. با 65,000 سوم با معامله سودا دارد. رقمش شمردگی است مقصد در پایین ویدیو مرا نه زنگ زنید. دوستان عزیز کسانی که در نواری ما خانه محفوظی که نفته باشه در کامنت نوشته پیشکش میکنیم و کسانی که خانه فروش دارد خاطر رقم در رقم بالا رکنی کامل میکنیم. این بود نواری موزه ما تو ویدیو